Ассалому алайкум. Бонувони азиз, апаҷоно ва ховарҷонаи азизу меҳрубон, субҳи зебои ҳамагитон ба хайру ба шодӣ бошад. Духтаракҳои хушрӯ, ман хостам ки имрӯз дар бораи ҳамин стресства ба шумо маълумот диҳам. Духтаракҳои хушрӯ, ин барои косметика для уютного дома, гел для профилактики и устранение засорон гуфтаги духтаракҳо. Ин метавонад ки дар 15 минут трубаҳои ванна ё кухняи шуморо тоза кунад. Устранение сложный засорон. Бистро прочищает засорон на кухне и в ванну. Устранение неприятные запахи. Безопасный для труб. Не содержит хлора. Гуфтаги духтаро, ин ба ҳар чизи нағз мусори шуморо тараф букунад. Мусоре ки дар трубаҳои ванна ё кухняи шумо мешава, оби ванна ё кухня соз намеравад. Духтаро аз амин истифода мебаред. Ин ҳамаша жира вай мӯи сара чие ки боша об карда мебарад. Духтаро бинед ки артикулаш C244, ҳаҷмаш бошад 650 грамм. беҳтарин продуктаҳои духтаро ҳамаи шумодам тавсия метавонам. Инҷа бисёр чиз навистагӣ, лекин инда вақт дар кор барои ин ҳамаша хондан. Бинед ки чӣ хел духтаракҳои хушрӯ, ман трубам ами уалникам амои сар ҷамъ кардаги буд букун камтарак соз обуш намерафт, дарав граз намешид. Лекин бинед ки чӣ хел аз амин истифода мекунам. Бинед ки чӣ хел обуш тез мекаша меравад. Барои ҳамаи духтаракҳои хушрӯ ин ҳамаи шумоодам тавсия метавонам. Марҳамат заказ мекардак ё заказ кунед, ё касоне ки дар компанияи Фаберли кор мекунед, марҳамат нагирифта истифода баред, ё касоне ки мехоҳед ки ҳамкорӣ кунед бо мо, марҳамат ба мо нависед. тарзи корро ҳамаша нишон метаҳем, заказ кардан ҳамаша нишон метаҳем. духтаракҳо, марҳамат гирифта истифода баред. Иншалло ки пушаймон намешавед.